ҳама фаҳмидан мехоҳанд ки ту чӣ гуна техникаи пинҳониро дар муҳориба истифода бурдан мехоҳӣ. ҳаддиақал гуфта метавонӣ ки ин кор дар стойка мешавад ё ин ки дар замин. чӣ гунае ки ман аллакай гуфта будум ба суханҳои Арман бовар накунед. ана барои чӣ ман чунин ғазабӣ будум ва ӯро куштан мехостум. ту барои ман шавқовар нестӣ, ба ман танҳо камарбанд дар кор аст. дӯстон, чӣ гунае ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Арман, ту гуфтӣ ки агар исламро шикаст диҳӣ, пас бо ӯ сеюм маротиба меҷангӣ. дар таърихи вазни сабук UFC танҳо як маротиба чунин кор рух дода буд байни Фрэнки Эдгар ва Грей Мейнард. оё ба фикри ту вақте ки шумо карьераҳои худро ба анҷом мерасонед, мо ин қуввозмоии шуморо бо ислам ба ёд оварда мегӯем ки ин аз ҳама қуввозмоии калон дар таърихи вазни сабук буд. ман ҳатто ҳозир гуфта метавонам ки ин яке аз беҳтарин муҳорибаҳо дар вазни сабук мешавад ва яке аз он ҷангҳое ки ба шумо писанд меояд. ҳама ин ҷангро интизоранд ва сеюм муҳорибаи мо низ ҳамин гуна мешавад ва ҳама оиди ин муҳориба гап мезананд. ҳатто ҳозир ҳама оиди якум муҳорибаи мо гап зада истоданд ки 6 сол пеш гузашта буд. ҳама оиди ин муҳориба гап заданро идома дода истоданд. чунки 6 сол пеш мо муҳорибаи хуб нишон додем ва ҳама оиди ин муҳориба гап зада истоданд. тасаввур карда метавонед ки рӯзи якшанбе чӣ гап мешавад. чунки мо хеле инкишоф ёфтем ва ин дафъа низ ҳамон гуна мешавад. одамон ин муҳорибаро баъди 10 сол ба ёд меоранд. вақте ки шумо бори аввал ҷангидед, ту 22 сола будӣ, ӯ бошад 28 сола. ҳозир ту дар қуллаи баландӣ ва ту қариб ки 28 солаӣ, ӯ бошад қариб ки 34 сола аст. ман медонам ки ту хеле сахттар шудаӣ. оё ту ҳис мекунӣ ки ӯ низ сахттар шудааст ё ин ки ӯ ба монанди пешина мондааст ё шояд ки ӯ аз муҳорибаи якуми шумо дида каме сусттар шудааст? не, ӯ хеле хубтар шудааст. ӯ стили худро тағйир додааст. ӯ дар муайтай, дар клинч хеле хуб шудааст. ӯ зарбаи сахти зону дорад, зонуи чап. ва ӯ хеле боақлона меҷангад. ӯ қувваи худро беҳуда сарф намекунад. чӣ қадар кор барои ғалаба дар кор бошад, ӯ ҳамон қадар корро мекунад. мо ҳардуямон чанд ғалабаҳои пайдарҳам дорем ва ҳардуямон зӯртар шудаем. ҳозир ӯ дар қуллаи баландии карьераш аст, чунки ӯ 33 сола аст ва ӯ таҷрибаи калон дорад. ӯ чанд маротиба камарбанди худро ҳимоя кард ва дар қуллаи баландӣ қарор дорад. лекин ман ҳам дар қуллаи баландӣ қарор дорам ва ман тайёрам ки ӯро шикаст диҳам. Арман, гӯй ки ба фикри ту фарқият байни ин муҳориба ва якум муҳорибаи шумо дар чӣ мешавад? Ба фикри ту ин муҳориба ба монанди якум муҳориба мешавад ё ин ки ин дафъа сахт фарқ мекунад? ҳама чиз каме дигаргун мешавад, чунки ман зарбазании худро беҳтар кардам, гӯштини худро. ва акнун ман аз пештара дида боақлтар шудам. ман ҳар гуна техникаҳо дорам, на ба монанди оддӣ як-ду зарба. акнун ман комбинатсияҳои хуб дорам, ки истифода бурда метавонам. ҳама чиз каме дигар гуна мешавад. ин дафъа бисёртар дар стойка меҷангем. чанд рӯз пеш мо дидем ки чӣ гуна Исраил Адесаня ва Роберт Уитакер якҷоя тамрин карда ба якдигар кӯмак карданд, дар ҳоле ки ду маротиба бо якдигар ҷангида буданд. ту чунин ҳолатро тасаввур карда метавонӣ, ки ту бо ҳамроҳии Ислам якҷоя тамрин мекунед, вақте ки қуввозмоии шумо ба анҷом мерасад? бале, чаро ки не? ҳамаи чиз тағйир ёфта метавонад. байни мо ягон гуна душманӣ нест, танҳо нигоҳи варзишӣ. ҳамчунин мо дар як кишвар зиндагонӣ мекунем ва ман дар ин кор ягон чизи бад намебинам, баръакс фоидаовар аст. ҳама фаҳмидан мехоҳанд ки ту чӣ гуна техникаи пинҳониро дар муҳориба истифода бурдан мехоҳӣ. ҳаддиақал гуфта метавонӣ ки ин кор дар стойка мешавад ё ин ки дар замин. дар стойка. мераб, гӯй ки ту дар ҳақиқат ӯ маро бад мебинӣ ё ин ки ӯ танҳо ба ту иғво кардан мехоҳад.
гап дар дигар чиз аст. Ба ман ягон касро бадбинӣ кардан дар кор нест. Шумо дидед ки ман Шон Омелиро буса кардум. Ман дар актагон хурсандӣ мекардум, механдидум. бадбинӣ ба ман дар кор нест. Ман нисбати ягон кас нафрат надорам. Будан лаҳзаҳое ки Умар нисбати ман ноэҳтиромӣ кард. Ӯ маро чемпиони қалбакӣ номид, лекин ман чемпиони қалбакӣ нестам. ӯ суханҳои ноэҳтиромонае гуфт, ки ҳақиқат надоранд, ва ӯ гуфт, ки ин суханҳои грузинӣ аст. Ин суханҳои грузинӣ нест. ӯ кишвари маро даст расид. ва баъд ноэҳтиромии худро нисбати ман идома дод. Аз ҷониби ӯ ин кори нодуруст аст, чунки ман ӯро мешиносам. Ҳар дафъа вақте ки мо бо ӯ вомехӯрдем, ман ба ӯ эҳтироми худро нишон медодам. ман дар муомила бо ӯ доимо ором будам. дар суханҳои гуфтаи худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бояд ки ҷавоб диҳӣ. ӯ дар он ҷо ҳар гуна суханҳои паст навишт ва ин чиз маро ғазабнок кард, вақте ки ман ноэҳтиромиро аз Умар дидам ва вақте ки ман бо ӯ вохӯрдам, аз ӯ пурсидам: чаро ту дар Твиттер нисбати ман ноэҳтиромӣ нишон медиҳӣ? ва ӯ дар ҷавоб ба ман гуфт, ки ман чунин мехоҳам. Ту ба ман чӣ кор карда метавонӣ? Баъд дар пресс-конференсия баъди 30 дақиқа ӯ гуфт, ки ман ягон вақт нисбати ту ноэҳтиромӣ накардам. Ман ягон вақт нисбати кишвари ту ноэҳтиромӣ нишон надодам. ана барои чӣ ман чунин ғазабӣ будам ва ӯро куштан мехостам. Медонед, ман марди ҳақиқиям ва ман оиди ин чиз хаб карда наметавонам. Лекин ҳамааш тамом шуд. Ҳозир ҳамааш хуб аст. то муҳориба вақти кам мондааст ва ман бо ӯ дигар ҷанҷол кардан намехоҳам. ман ҳозир ӯро дидам ва акнун ман ба ӯ аҳамият намедиҳам, гӯё ки ӯ нест. моро муҳориба интизор аст ва ин муҳорибаи хуб мешавад. ва ман боварӣ дорам, ки ба шумо бачаҳо муҳориба писанд меояд. мераб, Умар хеле ҷавон аст. ӯ яке аз ҷавонтарин ҷангварони вазни шумост. ба фикри ту, шумо бо ӯ боз меҷангед? ё ин ки ту чунин ғалаба ба даст овардан мехоҳӣ, ки дигар ягон кас реванши шуморо дидан намехоҳад? ӯ ҷавон аст ва боз бузургтар мешавад. Кӣ медонад? ман ғолиб шуданро идома медиҳам. шояд ки мо боз вомехӯрем. баъзеҳо мегӯянд, ки ҳозир ӯро шикастед, вақте ки ӯ ҷавон аст, вақте ки ӯ навкор аст. ин чиз маъно надорад. лекин чунин ҳиссиёт аст, ки мо шояд ки боз вомехӯрем, аммо ҳамаи таваҷҷӯҳи ман танҳо дар ин муҳориба аст. вақтҳои охир шумо бо Умар бисёр чизҳо нисбати якдигар гуфтед. Ту тасаввур карда метавонӣ, ки як рӯз шумо бо якдигар даст медиҳед ва барои ин чиз чӣ кор бояд рух диҳад? албатта, ман ба ӯ даст додан мехоҳам ва ман ба ӯ эҳтироми худро расонидан мехоҳам. ва ман боз бо ӯ муносибатҳои хуб доштан мехоҳам. мо бояд ки ҳамаи корро ҳал кунем. маҳз барои ҳамин мо мардем. баъзе вақт мо ҷанҷол карда метавонем. лекин ман ғамгинам, ки ӯ маро эҳтиром намекунад. ӯ набояд ки чунин рафтор кунад. ба ман душман дар кор нест. вақте ки ӯ нисбати ман ноэҳтиромӣ кард, ман бо ӯ ҷангидан хостам. лекин ин проблема нест. ҳал мекунем. Умар пеш аз ту дар ин ҷо мераб буд ва аз ӯ пурсиданд, ки оё ӯ ба ту даст додан мехоҳад ё не. ӯ дар ҷавоб гуфт, ки албатта. ӯ умед дорад, ки баъди ин муҳориба байни шумо муносибатҳои хуб мешавад. Аммо ин кор ҳамчунин аз ту низ вобаста аст. Ба фикри ту ӯ дар ҳақиқат туро бад мебинад ё ин ки ӯ ин корро барои боз ҳам хубтар омода шудан карда истодааст? Ман дар ҳақиқат намедонам. ҳатто пеш, вақте ки ӯ чемпион набуд, вақте ки Пётр Янро шикаст дода буд, баъди муҳориба ман гуфтам, ки муҳорибаи папахаи сафед зидди папахаи сиёҳро дидан мехоҳам. ҳамон лаҳза ӯ асабонӣ нашуд. аз ҷониби ман ноэҳтиромӣ набуд. аммо вақте ки ӯ чемпион шуд, вақте ки ӯ фаҳмид, ки бо ман меҷангад, ӯ ин корҳоро оғоз кард. ман намедонам, ки барои чӣ. ман бо ӯ ягон проблема надорам. ҳатто дар пресс-конференсия ман ба ӯ гуфтам, ки эй, ту барои ман шавқовар нестӣ, ба ман танҳо камарбанд дар кор аст. мебинем, ки баъди муҳориба ӯ чӣ гуна рафтор мекунад. ӯ гуфт, ки ба Доғистон рафтан мехоҳад. агар ки ӯ ба Доғистон ҳамчун дӯст рафтан хоҳад, пас ман ӯро пешвоз мегирам, меҳмондорӣ мекунам. лекин агар ки ӯ ба ҳама ҷо назди ман ҳамчун душман ояд, пас ҳамон гуна ҷавоб мегирад.
ислам пеш аз ту Арман дар ин ҷо буд ва гуфт ки ӯ техникаи пинҳонӣ барои ин муҳориба дорад, ки ҳоло ягон кас дидагӣ нест ва ту низ барои ин чиз омода нестӣ. Ба фикри ту ӯ чӣ омода кардааст? Чӣ гуна ки ман аллакай гуфта будум ба суханҳои Арман бовар накунед. Чунки дафъаи гузашта ӯ гуфт ки Оливейраро дар якум раунд ба нокаут равон мекунад, аммо муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва ӯ бо қарори на ҳамаи доварҳо ғолиб шуд. Ана барои чӣ ман ба ӯ бовар намекунам? Ислам, ту камарбанди чемпиони вазни сабукро дорӣ ва агар ки ту рӯзи якшанбе ғолиб шавӣ, пас ту рекорд дар ҳимояи камарбанд мегузорӣ ва бузургтарин ҷангуари вазни сабук дар тамоми муҳорибаҳои омехта мешавӣ, на танҳо дар UFC. қасам мехӯрам, ман ягон вақт оиди ин чизҳо фикр накардам. Танҳо ҳафтаи гузашта журналист оиди ин чиз ба ман савол дод ва ин хуб аст. Агар ки ман якчанд рекордҳоро гузарам, агар ки ман аз ҳама зиёд камарбанди вазни сабукро ҳимоя кунам ва агар ки ман аз ҳама ғалабаҳои зиёд дар UFC дошта бошам, пас ин хуб аст. Ислам, гӯй ки Арманро чӣ чунин рақиби шавқовар барои ту мекунад? Бори аввал муҳорибаи мо муҳорибаи хуби сераунда шуд ва мо соҳиби бонус шудем. Аммо ман фавран шикаст додани рақибонро дӯст медорам ва ин дафъа ман кӯшиш мекунам ки муҳорибаро фавран ба анҷом расонам, чунки ман тамоми дистансия ҷангиданро дӯст намедорам. ҳабиб бисёри вақти худро бо шумо дар тамринҳо гузаронид, барои омодашавӣ кӯмак кард, дар ҳоле ки метавонист ин вақти худро дар тиҷорат сарф кунад. Гӯй ки оё ҳамчун мураббӣ ӯ гонорар мегирад? Гонорар танҳо ӯ ба мо медиҳад. Мо албатта ки сахт миннатдорем ба ҳабиб. Оилаи калон дорад, корҳои зиёд, парвозҳо, сафарҳои зиёд ва ҳамаи ин танҳо барои он ки мо муваффақ шавем. Дар ин ҷо зуд ба ман мегӯянд ки ту рекорди ҳабибро мегузарӣ, лекин ягон вақт дар ҳаётам дар сари ман ҳатто 1% чунин фикрҳо набуд, ки ман ягон гуна рекордҳои ҳабибро гузарам. Мо дар ин ҷо барои чунин кор наомадем. Мо дар ин ҷо барои кӯмаки якдигар омадем ва ин аз ҳама чизи гарон аст ва ман ин чизро қадр мекунам. На танҳо ҳабиб, дар ин ҷо бисёр бачаҳо ҳастанд, ки ҳамаашон оила, ҳамаашон корҳои худро доранд, аммо онҳо барои дастгирии мо меоянд, то ин ки мо муваффақ шавем, чунки мо мисли як муштем. Дастаи мо дарди як касро ҳамамон мисли дарди худ қабул мекунем.